Ассалому алейкум бардоро подписчикои канали то мошино ҳама каса созони хубои умедворум зинда ва сарбаланден. Дар номтон садқа мисли ҳар вақта мо дар хизмат шумоем қарор дорем мошинбозори шаҳри Душанбеда. Гарени мошино бисёри бад слишком мошин бисёри бад омадагия дар номтон садқа. Мошинои нархҳои дастаст ва арзон арзанда партагим видеора илтимос нагзаронда бо диққат тамошо кунед. Кадоме дар канал подписатсия кардаги нестен бидроин подписатсия кунед. Зангулачаи канала давсе монем ки то ҳар як навори ма мепартон шумо хабар дошед. Баъд бардаро як чира ногуфта то намонам кадоме мошинои фурӯшӣ дора. Илтимос ина рақамҳои WhatsApp мо зери навор дар бардаро салом роӣ кунед. Мо ҳамаша мефаҳмонем кадоме мошинои фурӯшӣ дора. Адреси мора хитон чӣ хеле ки медонен. Дуюм ҷои кори мо бардоро пеши дусти заправкаи Газпромда. Мақсад ана 5-6 канал айна канал YouTube, канали то мошино Фидасшо, Фидаса хитон медонем бардоро ки 6 канал қариб 10 Instagram дига дорем. Ҳамаш ба қувватан мақсад мепартоем сутка мумкин накашад. Ё соат мекашад ё 2 соат. YouTube бесум реклама биёен, ба хотири YouTube биёен агар бесум рекламатон мекунем. Агар Instagram боша Instagramда хай сумакӣ мешава ба кадом хотир ки налог ҳисобш мекуна бардаро. Морам шумо ҳам бифаҳмем, мо ҳам бояд шуморо бифаҳмем. Ба ҳамин хотир дар номтон садқа видеоро нагзаронда бо диққат тамошо мекунем. Мошинои нархҳои бисёр арзон, бисёр партагим. Баъд бардаро бахшиш 1-2 минут дига вақтона мегирам. Байнда рекламаи старт бозӣ мо мерава бардаро. Кадоме чипта харидорӣ кардаги нестем, бидонед чиптаотона харидорӣ кунед. Насиб боша ирӯзпага финала аниқ мекунем. Ҳазор раҳмат ба диққататон. Зинда ва сарбаланд бошед. Рафтани навори мошинбозор мебинем. Бардаро боз як сечкаи навбатӣ бениҳоят нархи дастаст арзон ай 60,000 поён видеоро бардаро нагзаронда бо диққат тамошо кунед, успед кунед. Ака бениҳоят қимат гуфтаи сабат саратса кардем нарх навои арзон ва арзанда мондем бардаро. Кадом успед кард ошава абиём мотор дай автоматай солаш 1998 тай бардаро. ҳуҷҷат дора? Ду моҳи дига ҳуҷҷат дошта, утил дошта. Ана мошин комплектация элеганс, ана оригинал элегансай мақсад ягон хели классик элеганс кардаги нест. Марамат волай тараф камтар ҷош бардаро тангтаракай саратса дорем навор хуб биё. Марамат як ҳолати қафош ҳамне, марамат ҳолати атсеко задаги кафидаги нест. Тағурошам бад нест бардаро, хая химчиска кардаги нестай. Марамат чашкош варид нест. Чашкои парам варид нест, мошин хулас. Хай химчиска мега бардаро, неки нархш да арзанда дар рӯи қафо электропакет марамат ҳолати салон потолокш бад нест. Марамат ҳолати обшивкош, круиз контрол, коробкаш автомат, ана обогрев сидени доштай бардаро, кондиционердор. Биё капо чавардор ака светчам свети пеши бузурай бардаро, смарак светай. Марамат як ҳолати моторша мебинем. Марамат ҳолати фартуки пеши мошин бардаро. Пеш дадагии сахт нест, чашкои пешам варид нест. Хай хулас мошинчара як дрымбери химчискача мекунем то зак мешавад, неки нархи арзанда. 50 чанд ҳазорш монум ака срочни? 58,000 сомон боз муомила мешавад. Кадом успед кард ошава биё рақамота бугу ака? 977 76 46 46 охириш дита 46. Марама рақамо зери навордай занг занед дар тамос бурем алоқа да бурем. Марамат бардаро боз як тадига Королаи навбатӣ Королаи 3SK. Хулас нархи дастаст ай бардаро кадом успед куна ошава. Солаш 11 буд? Бача. Солаш 2012 бардаро танаш сафед. Қариб 1994 бугум ба худо. Марамат як гиду чарх мезанем бардаро бампери қафо партроника эскай тоза вори кардагиам бернара. Марамат ҳолай тараф пломбои заводской ребро ҷошда. Биё хайра ҳуйну мекунед шумо. Биё тест кунед оғи рӯз бегашид мардум болбозор рафтеса ис рафтеса ус рафтеса. Дар қафо мебел салон эла салончош чухолакои на панал задагӣ бардаро потолокшам тоза мошин дерна берна кор надора. 4 дарш электро блокировка дар ду тарафа мултирул коробкаш боша автомат монитори андроид бардаро. Биё хай капо чойку. Марамоз як ҳолати моторша мебинем бардаро. Нархи дастрасай кадом успед куна ошак шава бардаро. На самом деле нархи реальни нархи дастрас арзон ва арзанда бардаро. Марамат бардаро як ҳолати моторша мебинем. Абиё мотор бардаро 1.8 бардаро. Марамат ҳолати фартуки пешам нозада. Мотор 1.8.
аккумулятори нав дошта, пачка мошинча яка бенива тоза буда дрон берина тайёр кадоми харидоро боша рақамо якара зер намудаменум занг занед дар тамос бирен 89000 сомон боз муомила мешава кадом успет кна ошава ака бениват қимати баъд гуфтеса старац академ нархи арзон ва арзанда парсен ки мошин тестарак савдо шава умедворум ки ра ба фикр мепечонам мобайни 1200 просмотр да ба ҳамин хотир балечкои карола бизанед лайкора дига истифода накунед харидоро бошад алоқа бироед лайкова дастгиҳа фаромӯш накунед рақамо та бугӯ ҳуҷҷатҳошам ина як соли ровна дина кардаги будаям утил ҳуҷҷатша дина кардаги будам уже соли як соли ровна хеле на самом деле мошинчаш тапатаюра дидед гуфтум чӣ навароти дора кор мекунад биё рақамо та бугӯ 937 01 27 47 марама рақамо зер навордай занг занед дар тамос бинед алоқа даброин бачо марамат бардаро хундаи саната солиш 2011 яка 2011 нархи дастрас кадом успет кад ошава гарени хушруак будай мошин яка бе тариф да бардаро ҳуҷҷат солна дора яка ҳуҷҷат солна утилизатсия дора марамат як гирде чам леки нархиш бо нархи арзон арзанда дастрас марамат ҳолати тараф боз як ҳолати багаша мебинем бардаро марамат ҳолати қафош марамат ҳолати тараф қафоша диффузору спойлер задагиан хеле гарени хушу дискачҳои стили BBC вори задагиан ручкачош хромак дарои қафо электропакет марамат ҳолати салон салон кожай байнаш ана кожни салон дай байнаш лата 4 электроблокировка дар ду тарафа мултирул коробкаш боша автомат монитор калон будай бо бардору монитор майда нест биё уи капоча оз як нархи дастрас мемонем бардаро марамат бардаро авио мотор 2.4 GDI бардаро марамат ҳолати фартуки пеш нозада бардаро нарх боша 78000 сомон боз муомила мешава биё рақамо та бугу ака 872 75 cc марама рақамо зери наводай бардаро занг зане нархи дастасе дар тамос бирем варианти алиш ҳаста варианти алиш нест пули нах ассалому алайкум бардаро ҷон ва бардарои подписчикои канали YouTube канали Топ Мошино ҳама каса созен хубен зинда ва сарбаланд бошен шерои нар кадоми моро тамошо кардесед дар номи садқа як донаи аввал лайкора монед кадоми меҳмон нестем бидонед подписатсия кунед зангулачаи канала давсе монед шерои нар чӣ хеле ки медонед канали Топ Мошино дар номтон садқа старт бозӣ биқаги хича сар додагия ки миқдори чиптои кам қатия шанси бурд гарени бисёра и хали состав дар бардаро медонед ҳеҷ кам мондагӣ нест танҳо дар канали мо шумо Топ Мошино ба дастгирии шумо барои дастгирии тома ҳазор раҳмат то мегӯям ки миқдори чиптоуже камуш мондагия ба ҳамин хотир рақамҳои моро дидесен ҷамъи 992 556 320 дар салон рое ки иштирокчии бозӣ моша шанса айдаст нате и пулое ки дидесен айфоное ки дидесен и ҳамаш барои шумои бардаро чикор мекунед кадоме 10 дона чипта харидорӣ мекунад дар номтон садқа фарқ надора кадом шоҳ-ҷоизаи мара ба 10 донага чипта бурд мекунад болош дан ина марҳамат 2000 сомон рӯзи мошинсупорӣ а ҳисоби ма қабул мекунад бо полни баг фарқ надора кадомеш ҳаст нест мебарам полни баг заправка мекунам мебарам дар дари хонааш мемонам баъд бардарое ки ҳастанд ай уже ай чипта харидан ай дига мондаш дага ина iPhone 17 Pro Max туҳфашон мекунам чихали чикор мекунед барои iPhone соҳиб шидан 50 дона чипта харидорӣ мекунед дар номтон садқа иштирокчии ҳам бозӣ мо мешен 50 дона чиптаи шумо дар дрил ҳам лататрон бозӣ мекунад диди сағирача ҳам омади ҳам мерседеса бурди ягон шоҳ-ҷоизаи мара бурди ҳам 17 Pro Max и хали шанс дар ягон зоти ҷон нест и набуд намемона фақат барои канали Топ Мошино рафтем бардаро дарши навори мошинбозорро тамошо мекунем дастгириро фаромӯш намекунем лайк шапак комментария шапак мекунем кадоме дар чӣ намуди мошин махулай дарши дар комментария бинависа насиб боша рӯзои шанбе якшанбе мепартом ҳазор раҳмат барои дастгиритон gaптон надорум марамат бардаро Lexus AS бардаро нархи даста соли 2014 таъинировка ҳуҷҷатҳош чанд қай 11 моҳи дига ҳуҷҷат дошта таъинировка утиламаш дора леки нархи дастрас монодесем ба амира бардаро будрои дар дига сайтҳои любой намуд дурен гарени қиматаи нархошона 130 болои бардаро леки ама арзонтар мемонам бо биёин шумоам арзон кунед харидорӣ кунед номерош падарка дугруштела F Sport ай бардаро мошин дарои қафо ана электропакет салон кожни салон бардаро чихолакои хушру паталоки аликантара ин кодои кузов ҷош дай Plus ҳана ба кавоёш слипҳои зона дора 4 дарш электропакета блокировка дар липсток ду тарафа мултирол коробкаш боша автомат ҷостик монитор калон марамат ҳолати ана винкодои кузов ҷош да скамейко ҳар тараф лифт гуфтем бардаро фул комплектация режими ваҷдени се режима ё капочои какав
марамад як олайт мотор шама мемонем бардорон ки нархи дастрас мемоне. Объем мотор 7.5 боша ё 2.5 ай? 7.5 6 цилиндра марамад олайти фартуки пеш. Машини Европа яка? Америка? Винкодиу параш не ки набуду? Нарх боша бардора 125,000 сомон боз муомила мешава. Рақамо табуга ка? 93 589 60 марама рақамо зер навода занг занг дар тамос бурем. Марамад бардоро хундай Аванте солиш 2008 ю 2007 сол будай бардоро мадана диска калон диска 16 солна уҷа дора утил дора бардоро марамад ҳолати қафош. Марамад ҳолати тараф. Бампери қафо дач партроника марамад ҳолати тараф. Як салончаша тамошо мекунем. Дар қафо электропакет, салон кожни салон, потолокш тоза. 4 дарш электро блокировка дар ду тарафа мултирул, коробкаш боша автомат, климат контрол, монитори Android бардоро. Обогрев сидени ҳам дошта. Биё капочак шоака, биё капочой ку. Маraz як олайт мотор шамидем бардоро. Ана лайкора бзанед да номтон садқа. Объем мотор 1.6 бардоро марамад олайти фартуки пеш марамад ацеко. Хулас нарх боша бардоро 79000 сомон боз муомила мешава бензини холияи мошин. Рақамо табугака 908 47 77 00 марамад рақамо зер навода занг занед дар тамос бурен алоқа да бурен. Марамад бардоро ана Nexi Daewoo Nexi нархи дастрас 13000 сомон нарша охида бо хушрутар мегум том бо диққат нагзанда то охида гӯш кунем. Утилизация дошта бардоро лабоиш хай кафидагия ба хайра. Налогиш солона ё налогу утилу ҳамаш спордага значит я техосмотр мегзанед тамом. Ана рашото яка ба фикрим да 10000 ният дора додан да машина бардоро хай биёем бо савдо кунен. Марамад як гирди чарх мезанем. Неки нақш да бардоро серьёзна арзандаи бардор дискачой престиж задаги бардор 4 балнак як гилай ахила. Марамад ҳолати салон обшивкош. А? Дина 13000 да надодиша. Как бе пул теш бироваку. Коробкаш боша механик. Хау биян харидоро бо мешам биё капо чой ки бинем моторша. Марамад ҳолати мотор объем мотор 1.6 инжектив заводской худаш марамад ҳолати фартуки беш. Чашкош анаварид нез моторшам нав кадаги будай бардоро газ бензин кор мекунад нақш боша 13000 сомон боз муомила мешава. Рақамо табугака 983 41 41 41 айсар бугака 983 41 41 чил чил ду та чил марама рақамо зер навода занг занед дар тамос бурем.